Душанбе Ҳар Рекордс. Бомдоди нахеста, хуфтаной нахонда хуфта, пешини аср шоме, ки вақтҳои ӯ рафтан, рамазоное, ки эй ҳаётам гузашт берӯзама, чӣ барам охират, ки сар то пом насӯзам. Ман мехом ҳаётам ранги ҳаёти фалонӣ боша. Шукрона кашон ҳоли ҳамешам дошта. Гирди атрофа нигоҳ ки, болоро аҳамият нате, ки чӣ дора оши шава. Худо додашон, ту не тони те надошташта, ки ту бисёр чӣ дорӣ. Ман чӣ дорам, ту чӣ дидӣ, ки ҷора нигоҳ дорӣ? Шон ту куре буда, ки чашмат ҳуй дунё торика. Иқа неъмати худо додара ойлам надидай. Дилу дозор метапа, хуна дар ҳараката, ду дасти беқуввати туда чанқа бараката. Ҷоера чашмот мебина, пои хидр мебарата. Ай ҳар нафасе озод мекашиша, чӣ қимата? Гӯши шунаво, қомати росабони бурукамай. Хонаи ту обод, падару модар болои сарай, фарзандои ту солимай, ному диқа баланд дида. Чанд ҳазор мухлис дорӣ, чанд сад кас шумуд медида. Дӯст бидор касоеро, шум мебинанд, ҳасад мебаранд, ки ба ҳар ғайбати ҳақорат гуноҳта мехаранд. Ту ба иқа ҳаромид, ту ба иқа ношукрид, ба иқа дар вақтҳои беҳуда сарф кардагид. Худованд ҳойлам мебахшад, қафо бигардоли вақтай. Ту як бор аҳамияти умрат ранги дарахтай, нашкуфта кирмиш задестай, намо нашкуфта бупуса. Ояндаи ай пеш дорӣ, намон ӯро бисӯза. 12 рӯзе, ки чашмои ман надид офтоба, 12 шабе, ки чашмои ман надида хоба, 12 суткае, ки омад ҳамагӣ як дашка бадхабари нохуши. Охранник тоқат накард, очат хоҳарчат ятимай. Падар дар майхона нолаву дод бетоқатӣ, дубинка дар сар бад кома бурдан ман ба дастой маҳкам, ба наручник мазори хоҷа сангхок бо қати шашта охранник. Дар гӯшим овоз: «Бачам омади, неки ҳама хапай, очаку курпай бахмалӣ чӣ ба дар болот хокай». Хоҳарча 13 солам, ки тоза дора ашкоша. Аввалака ҷонам мегуфт, ози қотили очаша мебина, дарум тамом мега: «Очама ту кишти». Мегирия, рӯоша канда меғалта дар беҳушӣ. Дастом маҳкамай, наметонам хоҳар мехезонда. Кӯҳу кентое, ки мая таншон шиштим, гиран дастма. Гирияи дарунаки беовозу ови дида. Рост рафтум, задам да даста ту сурати ақраба. Хапам ҳар кадомаш мия, ҳар саволам это ман нишон медиҳам дастма, та ту ҷавобшона мега. 27-ми марта яке омадам, пацано мегам, паханат суми ёфтагиша мезана, вино меғалта дар кӯчаҳо, кӯдако мекнанаш санг шапак. Худоё, кай мебаром, дига намонде тоқат. 1827 рӯз ба танҳоӣ, ба хомӯшӣ гузашта. Баъд мара гуфтан раҳоӣ, мебаром, дар пешам ҳуе даро кушодагӣ. Гузашт кунам, а блогер. Дунё дигаши, дунё пири гапа чапшид, зани касе кадзи но интернет пири хапши, сиёҳии номи кас. Волидайна изо мурдан, блогеро нона да хуни бегона тар карда хӯрдан. Замоне расид, ки биғалти намета наҷот, ҳичка гуноҳи ҳичкара намекна ба ҷо. Сум кор мекунем имрӯз, пас зада якдигара, гуноҳи худмона ба ҷо карда мегем ай дигара. Кори ӯ ҳаромай, ҳо ранги изои мумин шуш хотири фарзандош мебахшидаш мумкин. Камай пацани беаруса, духтари бепарен, қариб ки ҳамаи худмон дар дуруни гуноҳтарем. Не ки кадомон метонем рӯпарӯи камера ай гуноҳи худмон нақл кунем, боша каме ҳам дар гуноҳи худмон мо ранги адвокат мекунем кор. Не ки гуноҳи дигаро боша, мо мешем прокурор. Хидмам ғарқи гуноҳам, таги осмони кабуд, дар пеши хонаву ҷура ҳам дар ҳаёти Ютуб. Ба қимор даъват кардани мардум кори хуб нест, не ки барои ғалабаи нафси худм қувва нест. Касе пушаймонай гуноҳ ка, тавбаи сидқан аи ваъдаи худшай, ки мебахшаш худованд. Не ки ӯ навору кадр дар интернет мемонад, чанд сол пас бачаи ӯ чанд сола меша, ки медона? Мумкин бишина инеда бибина модара, ай берун ку ҳичи немумкин, ай дарун бидара мумкин худкушида барои кадро шакаса. Модар сад гуноҳам кина, барои фарзанд муқаддаса ҳеҷ вақт. Модар, ба тақдир танте, худо қувват битата. Падару иқомати хамита, тобути фарзанда бор кардан бори гаронтарини дунё. Да китфат, ки ба дасти худ зери хок мекунӣ. Оҳ, ту тифли ду апаи умедорай туи додар. Нолатон қинам боша, худ ба даст гирен. Офарини очатон, ки лахти ҷигари юра меспорам ба хок. Бовар кардам ба марги фарзанд, э худо, наход рост боша, биген дурӯғай. Ман хобум бедорум кунен, ё моненаш қатим, ё қатиш зери хокум кунен. Ҳамдардӣ накунен, баён наген мурдай азизм, ҳамдардӣ мурда дорда кунен. Охи зинда ҳаю эгили тира моҳ дида, зери хок мебаранд та, дар тӯи хунук деша беарӯс мебаранд та. Ай ҳолати нобовар, ай хоби бедор нашаванда, ширинтарин меваи боғи маки мекананд та. Салоти ҷаноза то буд рӯи дастон медава, кафи хок парто меган, даруш дасто намерава. Бовар накард модарат, дар хобаш табассум ки, дидоро дар қиёмат гуфта, баъд бубусш. Моддаи 244 қисми 3 гунаҳгор дониста мешавӣ. Розӣ? Ку нақл ки чӣ хешӣ, ай чӣ сабаб ба ин кор даст задӣ? Нақл ки қиссара. Ота, бигӣ аризата, оча, намонти имзо. Сини солтон ба ҷое расид, намекашен изо. Ахир корта кади, ота, ахир доди развод. Неки гуноҳи ма чи яки мезанем шапалоқ? Гуфти ма кадам тоқ, очама гуфти тутоқ. Беги сағирата дафшаи хонати дасе талоқ. Очам ай хона бромад, тоза када ашкоша. Май қафош сумка да даст, бурдастам либосоша. Мо ҳамихе дар кӯча гузарондем 12 рӯза. Нигоҳи очам зора мекард беовоз ҳар лаҳза, ки бачам хона биё, дар кӯча намеша. Охи, дар ин ҳолат ман дуз нашам, ки меша? Ту дар ресторани қатӣ бева меги хушбахтам. Рӯзи мо гузаштеста, иҷабата мондай мардум. Зани дар подземкаи цум, дар пешаш нумолак, а бачат ҳози марди кори зилёни бозорай. Бовар ки, дига дидани да надорум ма тоқат. Хирсан мешам, агар биганма. Э, бар падарат налат. Ку номуси падарит, ку номуси мардакит, ки зану фарзандат ба такя ҷурат мекунад зиндагӣ? Сурати бача задагӣ дароз аст барои дӯстӣ. Худаш гирех Россия рафт барои сукоркунӣ, ки ту натонистӣ. Ман соҳиб шавум, очам омада муқаддасаяму шахсе ки зойдакма. Як рӯз телефон мешам, меган: «Биё Тоҷикистон, очат касали вазвине, гурдош кадай тамом». Оча, ай бачат хафа наша, дар ғарибӣ ғарибай.